Салом алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Самбои ТВ Екатеринбурга. Авиакасаи мо дар хизмати шумо. Ба ҳамаи шумо дӯстони азиз гуфтанем ки мо дар шаҳри Екатеринбург ма дар корам. Барои шумо дӯстони азиз, ман то соатҳои даҳи шава даҳи ровнора дар ҳамин Самбой меистам ҳамин рӯз. Барое ки ман камтар личен доштам, дандонро личен мекам зубноида. Ҳамин сабаб ман соати 4 мерафтам. Акнун аз ин имрӯз иборatan то соати 10 ман меҷаям, аз соати 8 то 10 эфир мешавад. Мо дар шаҳри Екатеринбургем ва нафароне ки мехоҳанд ки билет бихаранд, аз дигар ҷойҳо метавонанд харанд. Танҳо Viber, WhatsApp имода занг занам, паспортшонро якамо менависем, ана баъд дарсу пула мегзаронанд. Дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо эҳтироман хоҳиш мекунам ки ба канали мо обуна шавед, лайк ҳамонед, наворо падилиса кунед. Ана авиакасаи мо дар